Пас вақте ки садақае медиҳӣ, пешопеши худ карнай нанавоз, чунон ки риёкорон дар куништҳо ва кӯчаҳо мекунанд. Зинҳор садақаи худро дар пеши назари мардум ба амал наоваред, то ки онҳо шуморо бубинанд. Вагарна шумо аз падари худ, ки дар осмон аст, мукофоте нахоҳед дошт. Пас вақте ки садақае медиҳӣ, пешопеши худ карнай нанавоз, чунон ки риёкорон дар куништҳо ва кӯчаҳо мекунанд, то ки мардум онҳоро таъриф кунанд. Ба ростӣ ба шумо мегӯям, онҳо мукофоти худро гирифтаанд. Аммо вақте ки ту садақа медиҳӣ, бигзор дасти чапат аз он чӣ дасти ростат мекунад хабардор нашавад, то ки садақаи ту дар ниҳон бошад ва падари ту, ки ниҳонбин аст, ба ту ошкоро мукофот хоҳад.